خب бинандагони гиромӣ, мо дарсҳоро давом медиҳем ва дар ин ҷо мебинем, ки мисоли 13 ҳаст, ҳисоб кунед. Ва бояд мо чунин мисолҳоро бо шумо ҳисоб кунем, яъне ки 24 зарби 1/3 тақсими 7/8. Ва дар ин ҷо мо метавонем, ки 24-ро бо 1/3 зарб кунем ва баъдан тақсим кунем. Агар мо 24-ро бо 1/3 зарб кунем, ин мешавад 3 кара 4 12, 1 дарёд, 3 кара 2 6, қати 1 дарёд дига 7. Ва боз 1 кара 4 4 мешавад. Дар ин ҷо менависем, як катакча мепартоем, яъне ки дар ин ҷо наменависем, як катакча парта менависем дуюмги зарбро, яъне ки 1 кара 4 4, 1 кара 2 2. Ва чунин хат мекашем. Хуб, анакун мо инҳоро ҷамъ мекунем, яъне ки 2 мешавад дар ин ҷо, барои оне ки дар ин ҷо 0 ҳаст, дар ин нуқтае ки ман мондам, дар ин ҷо мо фикр мекунем, ки 0 ҳаст ва 7-ро ба 4 ҷамъ мекунем, ин 11 мешавад, боз 1 дарёд мемонад, 2 ҷамъи 1, ин мешавад 3, яъне ки 312 мешавад. Вале мо медонем, ки дар ин ҷо дар зарбкунандаҳо баъд аз вергул як адад ҳаст. Бояд низ мо ҳамин ададро дар ҷавоб низ чикор кунем, нишон диҳем, яъне ки як адади мо бояд ҳатман баъд аз вергул бошад. Ва дар ин ҷо мо вергулро мемонем ва мебинем, ки низ як адади мо баъд аз вергул ҳаст. Агар 2 адад баъд аз вергул бошад, агар, яъне ки мо бояд 2 ададро низ баъди вергул бо шумо бигузорем. Хуб, яъне ки ҷавоби зарб ба мо мешавад 31/2 ва дар ин ҷо 31/2-ро мо бояд чикор кунем? Тақсими 7/8 кунем. Тақсими 7/8 кунем ва дар ин ҷо мо метавонем, ки агар 4 тиҳем чанд? 7 кара 4 28 мешавад. Бисёр наздик аст ба 30, ба 31 низ. Боз мебинем 4 агар тиҳем 8 кара 4 32, 3 дарёд, 7 кара 4 28 плюс 3 дига мешавад 31. Вале мо медонем, ки баъд аз вергул мо як адад дорем ва дар ҳосили зарб низ бояд як ададро баъд аз вергул чикор кунем? Гузорем. Ва ин мешавад 31/2 ва 31/2 минус 31/2 мешавад 0, яъне ки ҷавоби мо дар ин ҷо мешавад 4. Мегузарем ба машқи 14. Анакнун мо бояд 35-ро зарби 1/4 кунем. 4 кара 5 20 мешавад, 2 дарёд, 4 кара 3 12, бо 2 дарёд мешавад 14. 1 кара 5 5, 1 кара 3 3, мешавад 0 0 4, яъне ки як рақам аст баъд аз вергул, дар ин ҷо низ як рақам баъд аз вергул мешавад, ин мешавад 49. Яъне анакун бояд мо 49/0-ро агар росташро гӯем тақсими 9/8 кунем. Ва дар ин ҷо мо метавонем, ки чанд тиҳем? Агар 5-ро тиҳем, 9 кара 5 45 аст, бо 8 дигарӣ метавонад, ки 4-ро ҳамроҳ кунад. Хуб, агар 5-ро тиҳем 8 кара 5 40 мешавад, 4 дарёд 9 кара 5 45, қати 4 мешавад 49. Ва як рақам баъд аз вергул аст, мо вергулро дар ин ҷо мегузорем ва 49 минус 49 0 мешавад, яъне ки ҷавоб мешавад 3. Мегузарем ба машқи 15. 27 зарби 1/2 омадааст ба мо. Агар мо инро зарб кунем, 2 кара 7 14, 1 дарёд, 2 кара 2 4, қати 1 дарёд мешавад 5. 1 кара 7 7, 1 кара 2 2. Тақсим мекунем, дар ин ҷо минус мешавад, дар ин ҷо зарб аст, 4 мешавад, яъне ки ҷамъ мекунем, мебахшед, 5 7 мешавад 12, 1 дарёд мемонад, 2 қати 1 дарёд 3. Ва дар ин ҷо низ як рақам баъд аз вергул ҳаст, мо инро ҳатман ишора мекунем, яъне ки дар ҷавоби зарб, яъне ки як рақам баъд аз вергул мемонад. Ва 32/4-ро тақсими 3/6 кунем. Ин чандӣ мерасад? Агар 3 кара 10 30 шавад, агар ин камтарак зиёд мешавад, чунки 3/6 зарби 10 ин мешавад 36. Бояд мо камтар гирем. Агар ба 9 зарб кунем чӣ? 9 кара 3 27, 9 наздиктар ба 32 мешавад. Ҳозир мо 9-ро агар тиҳем, 9 кара 6 54 мешавад 5 дарёд, 9 кара 3 27, қати 5 мешавад 32. Ва як рақам аст, як рақамро низ дар ҷавоб баъди вергул мемонем ва дар ин ҷо мешавад 0, яъне ки ҷавоби мо аст 9. Бо чунин тарз мо ин мисолҳоро ҳал карда метавонем. Мегузарем ба машқи 16.
10 мешавад тақсими 2 аз 10 5. дар ин ҷо мешавад 4, яъне ки чортагӣ мерасад ба 10. мо медонем минус мекунем 0 мешавад, яъне ки 4 кара 5 20, 2 дарёд 4 кара 2 8, қати 1 дарёд мешавад 10. агар зарб кунем, хуб дар ин ҷо мешавад 4, ҳосили инҳо минуси 2 аз 10 6. ва ин чанд мешавад? Агар 4-ро мо минуси 2 аз 10 6 кунем, агар 4 мемонад ва бо 1 мемонад. 1 аз 10 4 мешавад. 1 аз 10 4 ва ҷавоби C-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 17. 6 тақсими мешавад 1 аз 10 5. дар ин ҷо якум инро мекунем, баъд дуюм инро тақсим кунем. Агар 4 мерасад, яъне ки 1 аз 10 5 зарби 4, ин мешавад 6. 4 кара 5 20, 2 дарёд 1 кара 4 4, ва ё 4 кара 1 4 қати 2 мешавад 6. Як рақам мемонад ва дар ин ҷо як рақамро низ мо баъд аз виргул мемонем, яъне ки дар ин ҷо 0 мешавад рақами мо. хуб ҷавоб мешавад 6. 6 минуси 6 0, яъне ки ҷавоби тақсими мо ин мешавад 4 минуси 1 аз 10 2. ва ин чанд мешавад? 2 мешавад 2 аз 10 8. 2 аз 10 8 мешавад. ва ҷавоби B-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 18. кун 8-ро тақсими чӣ кор мекунем? 0 аз 10 4 мекунем. ва мебинем ки дар ин ҷо виргул баъд аз 0 омадааст. Агар ҳамин тавр бошад, агар мо дар бари 8 якта 0 метиҳем, яъне ки 80 мешавад рақами мо. ва дар ин ҷо бошад, агар анаи виргулро мо чӣ кор мекунем? Якто низ ба тарафи рост мегузаронем ва ин мешавад 4. ну дар ин ҷо виргул буд ва мо виргули 8-ро гузарондем, якта 0 додем ва ин шуд 80. дар ин ҷо бошад агар 4. ана ҳакун мо навин 80-ро тақсими чӣ кор мекунем? 4 мекунем. чунин ду ададро ҳосил кардем. акун қулайтар аст барои тақсим кунӣ. акун мо тақсим мекунем ва ин мешавад 20 мерасад. 4 кара 0 0, 4 кара 2 8. минус мекунем, ин 0 мешавад, яъне ки дар ин ҷо чӣ ҳосил мешавад? 20 ҳосил мешавад. минуси 1 аз 10 8. яъне ки агар аз 2 камтар аст, ва ин мешавад 18 2 мешавад. ҷавоб 18 аз 10 2. 18 аз 10 2 ин мешавад ҷавоби D. хуб мегузарем ба машқи 19. касрҳо омаданд. касрҳоро чӣ тавр бояд мо ҳисоб кунем? яъне ки мо дорем 4 тақсими 5 минуси 1 тақсими 5 тақсими 2 тақсими 3. якум бояд мо тақсимҳоро иҷро кунем. агар мо якум тақсимро иҷро кунем, масалан 1 тақсими 5 тақсими 2 тақсими 3 ҳаст, ин баробар мешавад 1 тақсими 5. чӣ хел ки медонед, касри аввалро ба ҳоли худ мегузорем ва касри дуюмро ҷойҳояшонро иваз мекунем, яъне ки махраҷ ва суратро. ин мешавад 3 тақсими 2. анакунун мо ҳам инро ба ин зарб мекунем, ҳам инро ба ин, яъне ки суратро ба сурат, махраҷро ба махраҷ. 1 кара 3 3, 5 кара 2 10 мешавад. ва ин ҷавоби тақсими мо буд. анакун мо бояд 4 тақсими 5 дуюм корро кунем. ин якум кор буд, ин мешавад дуюм кор. 4 тақсими 5 минуси 3 тақсими 10. мо бояд ба махраҷи умумӣ биёрем ин касрҳоро, яъне ки дар ин ҷо 2 тием. агар мо метавонем ки 2-ро ба 4 зарб мекунем ва низ ин 2-ро ба 5 зарб мекунем. агар мо 2-ро ба 5 зарб кардем, ин мешавад 10. яъне ки махраҷи умумиро чӣ кор мекунем? ҳосил мекунем. 2 кара 4 мешавад 8, 2 кара 5 мешавад 10. минуси 3 тақсими 10 мешавад баробар. хати касриро мекашем, мебинем ки дар ин ҷо ду махраҷҳо яхелаанд. мо як махраҷро менависем, яктоашро менависем. дар ин ҷо яктоашро мегирем, яъне ки фарқ надорад ё инро ё инро. ин мешавад 10. ва суратҳоро чӣ кор мекунем? тарҳ мекунем. дар ин ҷо тарҳ аст, агар ҷамъ бошад, агар ҷамъ мекардем 8 минус 3 мешавад 5. 5 тақсими 10. агар 5 тақсими 10 кунем, агар ин мешавад 1 аз 10 2 мешавад. ва 1 тақсими 2 ин 0 аз 10 5 мешавад. ва ҷавоби B-ро чӣ кор мекунем? дар мисоли 19 интихоб мекунем. хуб мегузарем ба
мисоли 20 ва дар ин ҷо низ тақсим аст, яъне ки 1 тақсими 6 тақсими 3 тақсими 4. Чӣ хеле ки гуфтем, касри аввал ба ҳолати худ, касри дуюмро чапа нависта зарб мекунем. 4 тақсими 3 мешавад баробар, яъне ки аз ин ҷо давом дорад. хуб, 1 кара 4 4 мешавад, 6 кара 3 18 мешавад. Ин кори якуми бо буд. Кори дуюм бошад агар тар, яъне ки 5 тақсими 6 минуси мешавад 4 тақсими 18 баробар. Дар ин ҷо ба махраҷи умумӣ мебиёрем, яъне ки сетагӣ мерасад. 3 кара 5 мешавад 15, 6 кара 3 мешавад 18 минуси 4 тақсими 18 баробар ва як махраҷро мо менависем 18 15 минуси 4 мешавад ва ин мешавад 11 тақсими 18. 11 тақсими 18 ин мешавад ҷавоби Б. хуб, дар ин ҷо мо ин дарсро тамом мекунем. До дарси дигар.